Якум проект бародаро, проекти колонна 290 варушигай баландиша, 290 баландиш. Мо расходша аз 0 то охиронша ҳисоб кардем, то киришара задана 49510 сомон фақат дар кириша расход шуда. Яъне ду хонаю якта калидор, хонаи кам расход. салому алайкум подписчикои канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи тамошобинони ин канал. Бародар имрӯз дар мавзӯи як се проекти хона суҳбат мекунем. Ҳамаша гап мезанем расходоша аз нол, як хелуш то бучавира, як хелуш расходи фундамент, як бор суратоша бинен. خیلی که دن صورتاشا برادرای نمیاره ما расходоша дар бораш мавзӯш ҳамаша гап мезанем. видеоро бо диққат то охира тамошо кунед, ҳатман ба шумо махкул мешавад. чӣ дидем бародаро, мо гуфтем ки дар бораи се проект хона гап мезанем. анаи якум проект бародаро, проекти колонна 107 пагони метра фундамент. хонаи колонна расходшам хела колонна. ана ич хела ина бародаро, ина и байнда и байн навесай. со ду тарафа хона байнда навесай, байн 5 метр. со ина и пара кучай. ана ина иҷа то и пара навесай. со 5 да 11. ана ду тарафа хона мешава. ана иҷа як дари глауни мешава. со иҷа калидорам кунӣ мешава. ана иҷа хона медуроин, инҷа як хонаи дурун ба дурун ай. ана и пара сета хонаи як размерай. дарозии 620, паҳмиш 320, ана ёш 620 да 330 ай идуташ. и хонао дарозиш 510 ай ҳамаш ҳарчоруш, паҳмиш 310 ҳамаш як хелай. обши 1140 да 1940 ай фундамент. ана паҳмиш 1140 ай, дарози 1940. дидед чӣ хеле проекти хубай, неки расходуш калонай. ана иҷа инаи сурхо дароан, анаи кабуто хати чикадаги тирезаон. ҳамера мо расходша аз 0 то охиронша ҳисоб кардем, то киришара задана. киришаам дохилай ҳамаша ҳисоб кардем. ҳозир расходша гап мезанем. расходи фундамент бародаро дар 107 пагони метр 70 да 40 рехтаган. ана семент 110 халта мерава. сементи 500 43 сомон ай, 4730 сомон шидагай. ана арматур 72 дона барои армирод кардан фундамента, яъне 14 20 сум 1440 сомон. ана шебен ду камаз 600 суми 1200 сомон. қум 3 камаз 150 суми 450 сомон. санг барои дуруни ҳам фундамент 4 камаз 230 сомони 920 сомон. сим барои мо армирод кардан 7 килограмм 15 суми 105 сомон. устопули бародаро як пагони метри ҳамура 30 сомони рехтагиан, яъне мерезан устоо 3210 сомон. обши расходи ҳаму фундаменти ҳаму 12055 сомон фақат дар фундаментш расход шидагиай. ана расходи стена девор 290 варушигай баландиша, 290 баландиш, як ғишт. ана ғишти пухта 29600 дона меравад. 0.58 дирами 17168 сомон шидагиай. яъне 58 дирама як дона ғишти пухта дар ҳисор. семент 90 халта мерава. барои ба мо бардоштан 43 сомони сементи 500 3870 сомон.
ана қум 3 камаз 150 сомони 450 сомон, сетка 5 рулон рафтаги 200 сомони 1000 сомон. яъне сетка барои дар байни 5-6 рад сетка мемонӣ барои бақувват шидан. ана тол 4 рулон рафтаги таяму девол намеса болои фундамента 70 сума як рулонуш 280 сомон. дастафкаи ғишт бародаро то шаҳри Туза мо ҳисоб кардем. ба як бародар гуфту ҳамин шаҳри Туза чанд сум дастафка мешава ҳамун ғишт. то шаҳри Туза 3000 сомони як реси ҳамун ғишта мебаранд дулано 10000 дона бор мекунанд. 29600 донара 3 ресда 9000 сомон фақат дастафкаи ҳамун ғишт шидагие. устопули як донаи ғишт 40 дирами чиндагиан усто 11840 сомон барои ҳамун усто расход шидагие. обши ҳамун барои девола бардоштан 43608 сомон расход шидагие фақат девола бардоштанда. расходи киришаш озимогар мезанем бародаро. расходи киришаи конвертни пӯшондагиаш 4,5 шифр. тахтаи 6 метра 0 сараковка 04 баруш 15150 дона барои болои ҳамун девол 85 сомони 12750 сомон шидагие. тахтаи 4 барои ҳамун болои ҳамун деволо 200 дона ҳисоб кардему 6 метра 025 баруш даҳад 30 сомон 6000 сомон барои 4 ниш рафтаги. тахтаи стойка 6 метра барои карават парават барои ҷои шифр тайёр кардан 6 метра 050 баруш 15150 дони дига барои боло рафтаги 100 сомони 50 100 сомон як донаш 15000 сомон барои тахташ. рекаи шифр 6 метра 5 70 дона рафтаги ҳамуда 28 сомони 1960 сомон. шифр худуш бародаро 180 дона мерава 180 дона 4,5 шифр. 180 дона шифри тоҷикистон мо ҳисоб кардем 50 сомони 9000 сомон. мех килограмм ҳисоб кардем 120 мерава садак 70 мерава 300 сомон мех хушидаги. устопули бародаро як шифр 25 сомон задага ҳамаш тайёр мекунанд аз рӯи шифр ҳисоб мекунанд. як шифр 25 сомон 4500 сомон устопули ҳамун кириша шидаги. обши ҳамун 49510 сомон фақат дар кириша расход шидаги. обши расходи ҳамун хона тобутшавиша 105173 сомон дар ҳамун хона расход шидаги. бо дига проектша гап мезанем бародаро. инҷа бо як проекти хонаи майдакай хонаи времянка дарозиш 1360 баруш 380 яъне ду хонаю якта калидор хонаи кам расход. амира обши фундаминуш 48 пагони метра. амира мо расходи стенаша ҳисоб кардем. қатъи расходи киришаш расходи стена девол 2,5 метр баландӣ ғишти пух 9500 дона 58 дирами 5510 сомон шидаги. як ғишт бардоштаги ғишти пухта. семен 30 халта 43 сомони 1290 сомон. қум як камаз 160 сомон. сетка 2 рулон 200 сомони 400 сомон. тол 2 рулон 70 сомони 140 сомон. дастафкаи ғишт ҳамун як рес 2000 сомон то ноҳияи ҷиликула овардагиан ҳамун ғишта. расходи киришаша мо гап мезанем бародаро. киришаи конвертни 2 шифрда бардоштагиан. тахтаи 5 метра 50 баруш 15 22 дона 85 сомони
1870 сомон. Тахтаи чорни 6 метр 25 двасатка. Баруш даҳак 50 дона 30 сомони 1500 сомон. Тахтаи карават барои боло карават кардан 6 метр сараковка баруш 15 20 дона рафтага 85 сомони 1700 сомон. Рекаи шифр 20 дона рафтага 5 да 5 28 сомони 560 сомон. Шифр 52 дона 2 шифр баруштаган 50 сомони 2600 сомон. Мех 10 килограмм 120 садак 70 10 килограмм 100 сомон шудага. расходи стенда 9500 сомон. расходи киришада 8330 сомон. общий расходи мо 17830 сомон дар ҳамин хонача расход шудага. агар видеои мо ба шумо махсус боша ҳатман лайк дар комментария нависед бародарон. чинон проекте дар кор мо ба шумо ҳатман сиёмка мекунем, дар бораш гап мезанем. бохи дар панои Аллоҳ бошед, дар канал подписатсия кунед, аз видеои мо бохабар бошед. хай то видеои оянда.